дар суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи судӣ вобаста ба ҷиноятӣ дар моддаи 179 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинӣ гардида даъвати оммавӣ барои содир намудани ҷиноятҳои хусусияти террористӣ дошта ё сафедкунии оммавии фаъолияти террористӣ баргузор гардида гуноҳи судшаванда Ҷураев Зуҳруддин Валиевич соли таваллудаш 1997 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич тасдиқ ёфт. Тавре дар рафти мурофиаи судӣ таъкид гардид, судшаванда аз тарафи мақомоти милитсия барои тарафгирӣ ва тарғиби ғояҳои ташкилоти террористии Давлати Исломии Ироқу Шом моҳи декабри соли 2019 дастгир шудааст ва аз гумроҳзадагонест ки ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ тавассути шабакаи интернетӣ баромади фаъолони ташкилоти террористии Давлати Исломии Ироқу Шомро оиди даъват ба ҷиҳод тамошо карда, ақидаҳои онҳоро дастгирӣ ва дуруст эътироф намудааст. Бар замми ин бо мақсади тариқи оммавӣ сафедкунии фаъолияти террористӣ бо истифода аз шабакаҳои интернет давати оммавиро барои содир намудани ҷиноятҳои террористӣ ба амал бароварда ба дигар шахсоне ки муқобили чунин ақидаҳо мебошанд бо навиштани шарҳ дурустии ақидаҳои террористиро дар хусуси ҷиҳод тарғиб намуда бо роҳи гузоштани шарҳ дар зери сабтҳои видеоӣ амалу рафтори аъзоёни доишро сафед кардааст. Дар мурофиаи судӣ судшаванда Зуҳруддин Ҷураев бо изҳори пушаймонӣ оиди айби ба ӯ эълон карда шуда худашро гунаҳгор дониста эътироф намуд ки оқибати амалашро наандешидааст. Дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, судя ҳолатҳои сабуккунанда ва вазнинкунандаи кирдори судшавандаро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. Ҷураев Зуҳруддин Валиевич бо моддаи 179 иловаи 3 қисми кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ бо ин қисми модда ҷазо данаи маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 10 сол бо адои ҷазо дар калони ислоҳи доруи низомаш сахт ҷазо таъин карда шавад. натиҷаи кирдори ноҷо ва пайравию тарғиби ақидаҳои ғайриқонунӣ бахусус ақидаҳое ки ваҳшонияту даҳшатафканӣ тарғиб мекунад барои ҷавони гумроҳзада ҷазои сангин овард. 10 сол аз озодӣ маҳрум гардидан дар калони низомаш сахт подоши чунин гумроҳист. Агар аз болои ҳукми судшаванда Зуҳруддин Ҷураев давоми 10 шабона рӯз шикояти кассатсионӣ наорад, санади судии эълоншуда қувваи қонунӣ пайдо мекунад.